салому алайкум мардуме ки дар хориҷ ҳастед. Як муроҷиат дорум, лутфан гӯш кунед. Чӣ дар Урупое, чӣ дар Хитой ҳастед, чӣ дар Амрико ҳастед, дар Русия ҳастед, дар ҳар куҷое ки ҳастед, лутфан хоҳиш мекунем фарҳанги моро паст назанед. Фарҳанги моро ба ду та сарояндаи кӯчагӣ муаррифӣ накунед. дилмон дард мекунад вақте ки мебинем шумо дар як ҷамъомади калон мешинед ва як сурудҳоеро муаррифӣ мекунед ки ҳатто гӯш карданша тоҷико шарм мекунанд. мо беҳтарин сарояндаҳое дорем ки дар беҳтарин баромадҳо ҷойҳои аввал мегиранд. мо беҳтарин ҳунармандое дорем ки кӯшиш мекунанд фарҳанги моро боло бардоранд. меҳнати дигароро хароб накунед. дидаистем ки киҳо барои ин фарҳанг заҳмат кашидаистанд. шумо мегиред дар тамоми дунё фарҳанги моро ҳамчун як фарҳанги кӯчагӣ муаррифӣ мекунед. лутфан фарҳанги моро фарҳанги кӯчагӣ нишон надиҳед. сурудҳое ки арзиш надоранд дар пеши хориҷиҳо монда нахандед. шумо ба ҳоли худмон механдед. روزها گر